Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Имрӯз хостам ки ба тариқи интернет чӣ хеле ки мо кор мекунем барои шумо коркуниро камтар бифаҳмонам. Духтаро мара гӯш кунен, то охири навора ҳамроҳи ма бошен. Ҳамин интернет беҳуда нест духтаро. Беҳуда вақта дар ягон видео гузаронӣ хел мегзара. Атак ихел ба интернет пул кор карда мешава. Ҳозир ҳамаи мо ба ҳамин интернет пул кор мекунем. Ма худам шахсан пул кор мекунам бо тариқи интернет. Шумо ҳам метонед духтаро. Чӣ хел кор карданашо барои шумо мефаҳмонам. Ҳозир ширкатҳо ҳастай, ширкатҳо бо тариқи интернета ай хона намебуроен, да хона ки мешинен да хона. Беҳтарин ширкате ки 26 сол меша дар тамоми ҳами Осиёи Миёна паҳн шудагиай. Бисёри занакҳои мо ҳами кора шурӯъ карданд. Кадоме ки ҳавас дошт, шавқ дошт, кадоме ки шустрияк буд, тонист аюдаи кор буромад, соҳиби ҳамаи чӣ шуданд. Шумо ҳам метонед, ҳама метавона кор кардан. Бисёриҳо метарсанд ки яки намеша. Не, хали нестай духтаро, кор осонай. Наставники ҳозир ма барои шумо пешниҳод мекунам, дар рӯи экран номеро ҳами хоҳарака мемонам, номерошда нависен. Ҳамаи ҳами таҳти кора, чӣ хел кора шурӯъ карданша, чӣ хел шумо соҳиби маблағу маоши ҳармоҳа шуданашо барои шумо мефаҳмонам. Чӣ хеле ай кор чира сар кардан обучения дора. Ҳар як кор ба худаш обучения дора. Тарзи кора ёдгириш ҳастай. Шумо да ҳамуро ҳамаша бесплатна вақти хуча дареғ надошта ёд метия. Ба мисли худаш чӣ хел ки ёд гирифт, ҳами хел директор шуд, шумо да манам хеле ёд метия. Шумо ҳам ҳамроҳи худаш кор да даъват мекуна. Беҳтарин кора ки маошҳои ҳар моҳа дорем, 20 рӯз пас маош мегирем дар ширкати Фаберлик. Беҳтарин ширкатай духтаро. Аз удаш меброен. Ҳар кас аз худаш вобастагӣ дора. Вақти кӯшиш карден, иншоалло ба қуллаҳои баланд мерасед. Нарху инаи шарфои ғавсо духтаро вилурай 80 сомонӣ, иёш 70 сомон. Иёш майчиниай духтаро. Баъд ин хали аднатони шарфо ҳастай. Ина ё гирбиши. Иё 40 сомонай. Иҷа аптовиай духтаро. Касе ки миёен خریداری نمیانه. این دخترها چند نموده ها رسویتکای با اومدن با ارزان تون میکنن ای پیش. این ایجای خیلی تیارو هسته شرفا. یا 20 سومون ای دخترها دونش. بسیار بگیریم 15 سومونی هم میشوه. در کاروان قرار داره دروازه. نهم دروازه نهم ریاد جای همی سطرها و شرفای اپتاوی ای دخترها. این ای خلیاش هسته. این ای نگینه. Ина ёш 50 сомониай духтаро ё майчниай ваяй хушрӯай пури санг дора фасонай. Ина кушодагиш. Ина кушодагиш бинен чӣ сангош ҷавси хушрӯай. Ё 55 сомонай. Ина расветкоҳош 50 сомон. 55 муш инаи будай духтаро. Во 50 сомон. Байни шарфой бо фасон доран. Ҷои шудаш 170 сомон дубайский. Ё дубайский. Бологиёш чанде? 120 сар мешава. Румолои Шанел 80 сомон. Иёш 50 сомон, иёш 80 сомон. Нарх намедонам, мепурсам хай духтаро ки шумо дам точнаша бугум бифаҳмен. Иҷа аптовияй инаи шарфо ё майчни гирбишинам доштай ё 30 сомон. Баъд инаи румоло чандай? Инаи румоло намирия шарфа шарфо иҷара 90 сомония ё 50 сомония ё 50 сомон. Иёш 50 сомон духтаро, инаи синаш 90 сомон. Иёшам ҳами хел ҳар хел 70 сар меша то 55 сомон. Ина ёш 55 сомон шарфо бо арзон мешава, у тарафаш 70 сомон. Ано бологиёра 60 метия. Бологиёра 60 сомонӣ метиян. Бинен чӣ хушрӯакай. Ҳам гирбишин дора, ҳам вилур дора. Ина и тарафаш ёш 55 сомон. Инаи румоло 60 сомонӣ, 50 сомонӣ Шанел будай. Не хали бовай дора. Тасбеҳча маҳрочо дора. Ёш майчния на? Шанел. 50 сомон ё Шанело духтаро.
неҷада бодора ина шапчикоҳо чандиян шапчика 20 сомон шапчикоҳо духтаро инҷада бо ини хали ини халиёш буда ёшам 20 сомон 20 сомон ёшам ина хали шапчика будай бо моддаҳои нав духтаро иру моло чанд ё 60 сомон инаи мраморни ё шерстной будай ғавсаки хушру ёш 50 сомон ҳамҷа любой намудастай чизе ки дар корай то ҳами хемеш ина айдурии шарфора бине нархоша гуфтум каседа чизе маҳқулай аптови нархай номерошам ина мемоном нависен алоқа броен кадом мехоҳад ки россиядам бизнес кна аптови нархо бигира кадоми тоҷикистондай биёен бигирен айноми канали ма буген ҳамаша арзон када бо метиянтон